ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар яке шумо хуб ҳастед. Ростӣ чанд вақт шуд ки дар бораи чигап ягон видеоҳам набуд, лекин мутаассифона намедонам барои чӣ ба чигап чӣ шуда бошад, чӣ гап шуда бошад. Ҳар як сол як проблема, як мушкилӣ мебурад. Агар вақтои охир нигоҳ кунем, дар ҳақиқат любой мушкиле ки мебояд боз ба ҳамун сари муҳоҷир. Масалан, нархи патент қимат шуд, ҳоло боз договор мепурсанд. Хулоса якчанд проблемаи дигар ҳаст ки аксарияташ зарар ба муҳоҷирон мешавад. Аз рӯзе ки проблемаи чигап баромад, яъне обновид шуд, обновлени нав шуд, чанд нафар ба ман навистанд, ҳатто ба оператормон якчанд кас занг заданд, чунки ман пештар дар бораи барномаи чигап бисёр видео мекардам ва имрӯз хостам ки якчанд проблемаи чигапро ба шумо фаҳмонам. Шахсоне ки чигапшон обновид шуд, бисёртар бачаҳо мепурсанд дар бораи якум проблема, яъне медароянд парол мепурсад, парол монда наметавонанд. Дуюм, парол аз сим-карта мепурсад. Сеюм, ҷои звонок рақамчиниашро наёфтам. Чорум, шахсоне ки дар чигап регистратсия карда дар рақамҳои хонашон вақте ки занг мезананд, занг намеояд, занг ба он тараф меравад. Биёед имрӯз якҷоя ҳамин чор проблеми чигапро пас аз як тавсии кӯтоҳ ҳал мекунем. Дӯстони азиз, як партия телефончаҳои хурд овардем барои шахсоне ки чунин телефон дар кор аст. Нигоҳ кунед, бениҳоят удобна, ранги калиди мошин аст. ҳатто дар телефони смартфон пайваст карда метавонед ки гап занед, пайваст мешавад ва ду сим-карта дорад. Нархаш 1990 рубл. Инчунин боз ҳаст телефонҳои XR дар корпуси 15 Pro. Ин телефон бошад, нархаш 25900 рубл, доставкаш бепул. Бачаҳо боз планшетам пурсида буданд, яъне планшет овардем бо клавиатура магнитни, бениҳоят удобна барои касоне ки дар кор бошад. Нархи ин 8500 рубл. доставкаи борҳо ҳамаш бепул аст. Шумо метавонед заказ кунед, ба тамоми территорияи Россия доставка ҳаст. Хуб, дӯстони азиз, акнун мегузарем ба проблемаи якум. Шумо вақте ки чигапатон обновид шуд, ба чигап даромадед, як қисми бачаҳо мисол вақте ки медоранд, парол мепурсад автоматики. Як қисми дигарашон медоранд, шахсоне ки пештар аз ба қайдгирӣ гузаштагӣ буд сим-карташон, аз онҳо медоранд сразу ҷои рақам ҳаст, бояд рақамашонро чинанд, ба ҳамун сим-карта парол равон кунанд, баъдан зананд. Қисми дуюм бошад, мисол медоранд шахсоне ки вақтои охир аз қайд сим-карташон гузаштагӣ аст, вақте ки онҳо медоранд, дар онҳо зуд парол мебурад, яъне пароли нав гуфта. Шумо метавонед пропустид, то шак кунед, лекин ман тавсия метаҳам ки ҳатман парол монед, боз хубтар аст. бисёриҳо натавонистанд, вақте ки парол мемонанд, яъне паролашон дуруст намегирад. Ман ба шумо тавсия медиҳам ки беҳтар аст шумо яъне ҳарфҳои англисӣ, ҳам ҳарфи калон, ҳам ҳарфи хурд ба якчанд рақам монед. Намедонам номи худатон, номи фарзандатон аввалаш бо ҳарфи калони англисӣ сар кунед, яъне баъдан ҳарфҳои хурди англисӣ, баъдан яъне рӯзи таваллуд ё ки моҳ ё ин ки соли таваллуд ягон рақами дигар монед. ҳамин тавр монед ки парол зуд кушода мешавад. бисёриҳо ҳам хеле даромаданд, парол пурсид, якчанд парол заданд ва дохил шуда натавонистанд. Яъне як проблемаи инро ҳамин тавр шумо метавонед ки ҳал кунед. ҳатман ҳарфи калони англисӣ, ҳарфи хурд ва якчанд рақам. Проблемаи дуюм, яъне шахсоне ки медоранд зуд ҷои номер мебарояд, онҳо дар ин ҳолат бояд ҳатман номери ҳамун чигапатонро занед, ба ҳамун сим-картатон бояд парол равон кунед, яъне коди аз сим-картаро мезанед, баъди ин парол мегузориду ба чигап дохил мешавед. шахсоне ки дар ин ҷо чанд вақт шуд гаштагӣ ҳастед, шояд ки дар сим-картаи шумо парол наояд. Дар ин ҳолат намедонам, ман ҳарчанд кӯшиш кардам ки ба ҳамун чигап ба алоқа барам, ҳоло бот кардагӣ ҳастанд, ҳатто алоқа карда намешавад. Пеш мешуд ки ба онҳо менависед, роумингро пайваст мекарданд, тақрибан дар 2 соат шумо парол равон мекардиду мегирифтед. ҳоло бошад мисол шахсоне ки нав омадагӣ ҳастанд, шумо метавонед. Агар шахсоне ки сим-карташон дар Тоҷикистон бошад, боз хуб аст. Проблемаи сеюм, баъзеҳо ҳамин тавр ба чигап даромаданд, лекин ҷои звонокашро ёфта натавонистанд. Ростӣ ман як чизро намефаҳмам ки дар ҳама ҷо вақте ки программистҳо яъне программа месозанд, дизайн ҳама инро ба ҳисоб мегиранд ва ба ҳисоб мегиранд ки ҳар як истифодабаранда яъне осон чизҳои даркориашро ёбад, барои истифодабаранда удобна бошад. Лекин аз чӣ сабаб бошад, дар чигап ин тавр не. Баръакс чизҳои даркориашро пинҳон кардагӣ ҳастанд ки бисёрҳо аз ин азоб кашида шуданд, мушкилӣ мекашанд. Барои ин шумо медоред, аз боло 3 нуқтаро пахш мекунед, яъне звонки. Баъдан аз ин ҷо яъне ҷои чоркунҷак аст ки пахш мекунед ва дар ин ҷо метавонед ки рақамҳоро чинда занг занед.
хуб, проблемаи чорум бошад, баъзе нафарҳо симкартаи худро, яъне дар Тоҷикистон чӣ гап кушода инҷо омадагӣ буданд ва симкарташон бошад айни ҳол дар хона кор мекунад. Акнун онҳо занг зада наметавонанд аз он тараф, яъне занг дар симкарта меравад. Дар ин ҳолат ҳам шумо ба ҳамон чӣ гап дароед, аз боло се нуқта, дар инҷо настройка ва поён фароеду инҷо гирон кунед. Вақте ки шумо инро гирон мекунед, акнун касе ки занг мезанад, рост занг ба чӣ гапи шумо меояд. ман фикр мекунам ки аз ин маълумотҳои даркориро гирифтед. вақти шуморо зиёд намегирем. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.